ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба сабтон марҳамат рафт. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Сабадрон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шаҳрбури Навда қарор дорад, мега соҳибшон. ноҳияи Данғара шаҳрбури Навда қарор дорад. Обшим 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки якта калидор, подвал, баня дар дуруни хона аст. як калидори дароз, подвал, баня дуруни хона, қатъи ошхонааш. хона чӣ хел хона коробка аст, болош пӯшондагӣ аст, фақат дару туреза шикатур ҳамихи короша хитон мекунем. хоб, срочно мега мефурӯшем бо нархи 95 000 сомонӣ бародарон, бо ягон сомша арзон ам мешавад, мегад, яъне кадоме ки канкана мехарад. 95 000 сомонӣ номерои Тоҷикистон ва номерои Россия аст. дар ин номерои Россияшон имо, WhatsApp пайваст доранд. кадоми шумо мехарен, марҳамат тамос гиред. дар инҷа обсуд ва қоидавӣ хона хайр проекти навай, не ки коробка аст. марҳамат нависед, ё ки занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи колхози Россия гуфтагӣ аст, соҳибшон. шаҳри Душанбе, территорияи колхози Россия. якхонага квартира аст, ки дар дуюм ошина қарор дорад. 34 квадрати метре, ки обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. лаби роҳ да мега мағозин, яъне ки мактаб, чизҳои лозим мегад наздик аст, ҷои хуб аст, мега омада бинен, маъқултон шава, арзон карда метиҳем. нархи квартира 255 000 сомона бардон аст, ки бо муомила мекунанд. 34 квадрата якхонага дуюм ошина. ба кадоми шумо ҳам квартира ки лозим аст, номерои вавилоншон навистага аст, метавонед пурра маълумотша аз соҳибашон гиред. ами хеле ремонтуш ами хеле, яъне ки на безеб, на зури зур, яъне ки нормални ремонт аст. агар шумо давомхали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, техника, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан набошад, инам хел шумо сурат маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда рекламада эълонда мегузорем. замини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 9 километр мега аз роҳи калони сентр мега 3 километр мега дарунтар, яъне ки тарафи 9 километр аз роҳи калон 3 километр мега, яъне ки дарунтар. хоб, 6 сотиқ замини маҳсулат аст, ки бардон аст барои хона кардан, ҳамаш 100% мега замини обия. одамо, яъне ки одамо мега гидишда зиндагӣ доранд уже. шумо метавонед ки хона карда гирем. 6 сотиқ замин бо нархи 160 000 сомонӣ бо арзона мешавад, мега ҷои беҳтарина. нашуд нархаш мега бо арзонтарам мешавад, мега агар харидори аниқ боша, мега омада бине, мега савдо мекунем. бештар маълумотша мегад тариқи телефон хучон мефаҳмондиан. ба кадоми шумо хел замин лозим аст, дар рақамо мегафоншон навистагӣ 6 сотиқ замин 160 000 сомонӣ, марҳамат тамос гирен. аз шумо хоҳиш шумо мунад ки лайкотона гузоред ва навора падлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст, соҳибшон. якхонага квартира аст, ки дар дуюм ошина қарор дорад. 24 квадрати метре, ки обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис дорад. балконам мега дорад. пеши квартира мега бозор аст, садик, лабои намуд мега транспорт мегзарад, яъне ки мактаб мега ҳамаш ҳаст, яъне ки ҷои сода мегад наздикии бозор ҳамаш ҳаст. қатъиш мега мебелошам, яъне ки ҳисоб мекунад бардон аст, срочно мега бо нархи 245 000 сомонӣ. бо камтари дигам арзон мекунем, мега одамони харидори аниқ бошад, мегад ё ки дар ҳамин номеро нависанд, ё ки хубаш занг зананд, кадоме то ки чӣ хеле маъқул бошад. хоб, номерошон 918 аст, кор мекунад. марҳамат одамони харидор дигар маълумоти пурша як бори дига марҳамат занг зада гирем. шумо дам агар ҳамхали рекламаҳои хонаи фурӯшӣ ё ки мошин, замин, чизе ки набоша бародарон, инам хел шумо сурат маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда ранги ҳамин одамо рекламада эълонда мегузорем.
замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сайёрбардарон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар роҳи душанбе шаҳри нав да мегӯяд лаби роҳи душанбе шаҳри нав тарафҳои калхози ленинизм ҳамин хеле маълум дай навобод пости 27 мегам хеле нависем бадон азиз тарафҳои роҳи душанбе шаҳри нав яъне ки тарафи ҳисор дохил мешавад хеле маълумото навистаанд. хоб замини назди ҳавлигӣ астае ки 4 сотиқ замин астае ки гирди замин маҳкам астае дарахтони мевадиҳандаам дорад замини обӣ астае барои хона кардан мешавад. чанд намуд мегӯяд транспортам мегзарам мегӯяд ҷои хуб астае мегӯяд хай омада бинед агар маққутон шид яъне ки арзон карда метавонем 135 000 сомонӣ бардор нархша гуфтесиян. хоб кадом яке агар мехарам мега бу арзинтар арзонтарам мешавад мега одамони агар конкретан бошад мега занг зананд дигар маълумоташа ба шумо мефаҳмодианд. дар ин номеро шумо мега имо ватсап пайваст дорад агар ки номеро кор накард мега дар имо ватсап шо нависен. хоб лайкотон нагузоред синаз кадомтон мехаред марҳамат рақамошо нависага пурра маълумоташа аз сибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёрбардарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои гипразем гуфтагааст наздикии бозори деҳқон бозор. шаҳри душанбе гипразем назди бозори деҳқон бозор духонага квартира астае ки дар сеюм ошина қарор дорад 36 квадрати метрай об свет ҳастае ошхона баня кухни термис дорад ремонти хона хуб аст барои шароити зиндагӣ ҳамаш таъмин ва тайёр бо нархи 280 000 сомонӣ бадони бо муомилаи хубам дорад. ва кадоми шумо агар ҳамин квартира ки лозим бошад марҳамат рақамошо навистага астае метавонед дигар маълумоташа гирен. пеши мактаб бозор ҳама чи дар наздикиш аста мега ҷои хуб астае 280 000 сомонӣ нархша бу арзон мешавад духонага квартира. дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. лайкотон намонед агар шумо хонахар бошед дар комментари нависед ки чӣ хел хона ба шумо дар кора мо албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайёрбардарон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар тарафҳои ширинчашма гуфтагааст соҳибшона ки деҳа мешавад ҷомон мешавад нашта медонам шаҳри ваҳдат яъне ки ширинчашма нависидан соҳибшон. хоб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона якта калидор баня дурун шуда астае хона коробка бадон нази хона уже деволош бардошта бо ғишти пухта лентаҳои болоша ҳамаш тайёра мега соҳибшон. 3 дар хона 6 сотиқ ва замин тарафи ваҳдат бо нархи 90 000 сомонӣ мега нархша аст бо арзонам мешавад муомилаи хубам дорад. кадоме агарам хали хонаи сохтмони нопурра агар хариданӣ бошад ина 90 000 сомонӣ бо ғишти пухта метавонед харида арзон карда ва далши сохтмонша худтон созен. номерошо мегафон аст марҳамат занг занед. хоб баъдро лайкҳои бепултон нагузоштан гиред чӣ хонахаре ки ҳастед дар комментари нависед агар ки ман да пайдо шуд агар ки ман ёфт албатта пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайёрбардарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои жилмастиф гуфтагааст соҳибшон. сехонага квартира астае ки дар сеюм ошина қарор дорад 50 квадрати метрай об свет ҳастае ошхона баня кухни термис дорад атаплени пайваст кардагӣ пеши хона дар мегӯяд садиқи калон астае бозорчаам астае мегӯяд мактабаш наздик яъне ки дар пеши хона мегӯяд ҳамаи чизо ҳастае сехонага квартира сеюм ошина 50 квадрати метр ҳамаш шароитҳои квартира мегӯяд муҳайё аст медорен зиндагӣ мекунед бо нархи 239 500 сомонӣ навист яъне ки нархша ҳамин хеле қариб 240 000 сомон мешавад дӯстони азиз 500 сом кам 240 000 сомон мешавад ин нархи худчун мондагӣ аст мо мондагӣ нестем. кадоми шумо агар харидори конкретан аниқ бошед агар рақамошо навистага аст хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагиша мегӯяд тамом аст яъне ки медорен зиндагӣ мекунед не ки нагуфтем ки ҳама чизи хонара метиҳам иша аниқ кардагӣ нест бо баъзе чихош. лайкотонам мондан гиред силкара подлиса кунед ва то охираш навора тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ гуфтагааст поёни корвон наздики дарӯза гуфтагааст соҳибшон яъне ки шаҳри душанбе райони фирдавсӣ поёни корвон. хоб хонаи дуошина аст бародарон ки обшим 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор баня кухни ошхона дар дурuni хона қатъи ванна кухниш ҳастай гирди хона полни худ маҳкам ремонтҳои замонавӣ кардагӣ рӯи
рӯи ҳавлиш ҳам поли худ капел яъне ки плитка чиндагӣ аст. ҳар як хонаҳо қатъи калидор баня кухнишон ремонтҳои замона кардагӣ ки хона хай дар сурат ҳамаш маълум аст яъне ки таъриф кардан шарт нест. худтон дидесен. нархи хона мега 375,000 сомония бардори азиз бо арзон ҳам мешавад. омада хоҳем мега аз пешам бинен агар маъқултон бошид бо савдо мекунем. ҳамаи шароитош яъне ки муҳайё аст тайёр аст фақат амин кӯчук партона гирифта омада зиндагӣ мекунад. дӯстони азиз бо нархи 375,000 муомила дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерои мегафоншо навистагӣ аст метонем пурра маълумотоша аз амин рақамҳо гирифта метонем. агар шумо ягон хонахари дига хел боша бадор шумо нависед дар комментира. мо агар ёфтем пешкаштон мекунем фақат шумо лайкора гузорем. квартираи фурӯшии навбатии Сайбадрон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар 65 микрорайон қарор дорад. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ Гипразем 65 микрорайон гуфтага соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 10 ошина қарор дорад 55 квадрати метр. лифт аст, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонти хона хуб аст барои зиндагӣ кардан сатфҳои тайёр ва омода аст. ҳамаш муҳайё яъне ки ремонти замонавӣ хона, термис, кондитсионер ҳамаш ҳаста. кухни гарнитур яъне ки хай бо дигар маълумоти пурраша мегирем. нархи хона мега 370,000 сомония бардори азиз бо арзон ҳам мешавад. духонага 10 ошина 55 квадрати метр лифт ҳамаш қоидавӣ. агар ба шумо маъқул бошад ягон маълумотш агар камбудӣ бошад нафаҳмида бошен рақамҳошон мегафон навистагӣ аст метавонед ки пурра карда аз рақамҳошон боз як бор дига гирем. лайкотон дӯстони азиз гузорем то охираш тамошо кунем. полни худ навори моро силкаша дар ватсаби мо подлиса кунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қорғонтепа, шаҳраки Левакани Сарбанд гуфтага аст дар Ботроботош қарор дорад. шаҳри Бохтар Сарбанд яъне ки ноҳияи Ботробот яъне ки гардиш да. заминашон обши 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор баня кухни ошхона ҳамаш ҳаста. баня кухни ошхона хонаҳо отдельно калидорш кати герди хона маҳкам дарахтони мебадианда бо пеш хона навес яъне ки ҷои хеле чӣ дорад барои летни навес соягӣ яъне ки кушод. нархи хона мега 210,000 сомония бардори азиз бо арзон ҳам мешавад. мега агар ки маъқултон боша мега омада аз пеш бинем бо ягон чи муомила карда метиҳем. шаҳри Бохтар нархи хона 210,000 сомонӣ. хоб агар ягон маълумотоша агар камбудӣ боша на рақамҳои вавилоншо навистагӣ аст метавонем пурра маълумотоша гирем. дӯстони аз бисёри бад гап назад бозам ягбор даъватон биёрам ки лайкотона барое ки монем ки дариқ надорем полни худ лайкотон кам шудага аст монем. квартираи фурӯшии навбатии Сайбадрон инаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт тарафҳои Зарафшон гуфтага аст пеши балнса гуфтага аст соҳибшон дигар маълумотша мегирем. балнсаи инфексиони гуфтага аст соҳибош. хоб духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад 41 квадрати метр ки обсведа аст. ошхона, баня, кухни дорад. ремонт кардагӣ хона мегад бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ҳаст. бардон азиз хоб бо нархи арзонтар карда мефурӯшад мега 250,000 сомония бо арзона мешавад. яъне ки кадоме ки мехарад мега бо арзона мешавад. доми бек сабр гуфтага аст соҳибшон. хоб бо нархи 250 сомония савдош мега дар назди квартира мегад кадоме ки арзонтар агар хоҳам мега омада аз пеш бинем муомилаи хуб мекунем. 250,000 сом номерошон вавилон аст. марамат тамос гирен. агар шумо дар охали квартираҳои фурӯшӣ мошин мағоза техника замин чизе ки барои фурӯхтан бошад инам хел сурат маълумот чорӣ кунед мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.